салом дӯстам, як дақиқа ба ман назар кун. назар кардӣ? гӯш кун. дар кӯдакият чӣ кор мекардӣ? Як бор ба ёд биёр. дар кӯдакият чӣ тавр хурсанд бозӣ мекардӣ? чӣ тавр орзу мекардӣ? мегуфтӣ ман калон мешавам, фалон шахс мешавам, ман калон мешавам, духтур мешавам, ман калон мешавам, милитсия мешавам, ман калон мешавам, ин мешавам, он мешавам. кӯ анамон орзуҳоятро як бор ба хотир биёр. чаро имрӯз шудааст ки ба гуфти ана ҳамон ду шахс, ба гуфти анамон ду се нафар шахсон даромада аз рӯи орзуят баргашта он таланду истеъдоде ки худованд додааст дар кимгу ҷойҳое дар ғарибиҳое кор карда гаштаӣ ва дар он корҳое ки намехоҳӣ ва дар он зиндагие ки зиста намехоҳӣ дар он маҷбур зиста истодаӣ. медонам ман ҳам ғариб ҳастам, медонам ман ҳам ранги ту ҳастам, локин набояд ин тавр давом кунад. набояд он таланте, он истеъдоде ки худованд ба мо додааст онро бо дасти худ бикушем. бояд мо ба пои худ имрӯз рост шавем ва ба ҳама ва ба анамон он шахсоне ки моро бад мебинанд, он шахсоне ки моро бад мекунанд, аз қафоямон гап мезананд, он коре ки мо кардем онҳо наметавонанд барои ана ҳамин шуда аз қафои мо гап мезананд. дӯстам, нагзор ки он шахсоне ки аз қафои ту имрӯз гап зада истодаанд боз ин корро такрор кунанд ва ту аз роҳи орзуят баргардӣ ва онҳо хурсанд шаванд. нагзор, ман ба ту боварӣ дорам ки ту муваффақ шуда метавонӣ. чаро Арнолд Шварценеггер муваффақ шуд? чаро Брюс Ли муваффақ шуд? чаро Ҷек Чан киноактёр муваффақ шуд? чаро Ронни Коллман муваффақ шуд? чаро Майк Тайсон муваффақ шуд? чаро Муҳаммад Али величайший на всё времена мегӯ бузургтарин дар ҳама вақту замон шуд? чаро? барои он ки онҳо орзу доштанд, онҳо фарқ намекарданд аз маву ту, бо якчи фарқ мекарданд, яъне сила воля, қувваи хоҳишшон зиёд буд. чаро мо наметавонем? чаро онҳо тавонистанд, мо наметавонем? мо аз онҳо чӣ фарқият дорем, чӣ камбудӣ дорем? онҳо ҳам даст доштанд, гӯш доштанд, бинӣ доштанд, нафас мекиштанд, забон доштанд, сухан меронданд. мо чӣ фарқ дорем аз онҳо? наметавонем ки анамо як ду нафаре ки ай пушти мо гап мезананд як кореро кунем ки ангушти ҳайрат бигазанд. дӯстам, ман ба ту боварӣ дорам. орзу дорӣ, амал кун. ҳар рӯз кам кам амал кун, ба сӯи орзуят рав ва муваффақ шав ва нагузор ки он шахсоне ки аз паси ту ғайбат карданд, нагузор ки шикастани роҳи орзуи ту шаванд, барпо додани муваффақиятҳои ту шаванд. нагузор ки туро номуваффақ ба ранги худшон ку наметавонанд. нагузор ки ту ҳам натавони ранги анамонҳо. дар пеш дӯстам, ман бо ту ҳастам, фахр мекунам ки ту заррае бошад ҳам дар дил ана ҳамон шавқу рағбат, дар дил ана ҳамон натифро дорӣ. анамонро ранги анамон чароғи равшан кун ва ба сӯи орзуят ҳаракат кун ки ҳама ангушти ҳайрат газанд. ман аз ту боварӣ дорам. ту метавонӣ ва ман ҳам метавонам. рӯзе мешавад ки дар анамон ҷое ки мо орзу мекунем, дар анамон ҷо қарор мегирем, рӯзе мешавад ки мо ҳам ба ҷаҳониён муаррифӣ мекунем ки мо киву анамон ду ғайбат онҳо чӣ ҳастанд. ин мешавад, ин мешавад, ин шуда нест. ман ба ту боварӣ дорам. роҳ ба сӯи орзуҳо